дар ҷумҳурии Тоҷикистон зидди бемории сироятии ҳамагири коронавирус COVID-19 ки ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш овардааст, мубориза бурда мешавад. Бо ин мақсад ситоди ҷумҳуравӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавии ин бемории хатарзод ташкил карда шуда, ҳамзамон дар вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо низ чунин ситод амал мекунад. Дар ноҳияи Вахш низ ситод оид ба пешгирӣ аз бемории коронавирус амал мекунад ва тибқи дастуру тавсияҳои ситоди ҷумҳуравӣ фаъолият намуда, корҳои безараргардонӣ ва фаҳмондадиҳиро байни аҳолӣ ва ташкилоту муассисаҳо дуруст роҳандозӣ карданд. Дар мақомоти прокуратураи ноҳия барои пешгирӣ аз ин бемории ҳамагир як қатор чораҳо андешида шуда, тибқи иттилоъ 2 маротиба аз тарафи шуъбаи дезинфексионӣ ҳудуди корхона ва роҳраву утоқҳои корӣ бо маҳлулҳои зидди вирусӣ безарар гардонида шудааст. Тибқи тавсияи мутахассисони сироятшинос, нигоҳ доштани масофа байни ҳамдигар, пӯшидани ниқоби тиббӣ ва риояи гигиенаи шахсӣ аз омилҳое мебошад, ки ба пешгирӣ шудани ин беморӣ мусоидат мекунад. Дар назди даромадгоҳи прокуратураи ноҳия маҳлулҳои зидди вирусӣ ва ҳароратсанж гузошта шудааст ва ҳар нафаре ба ин даргоҳ ворид мешавад, ҳатман дастҳои онҳо безарар ва ҳарорати баданашон санҷида мешавад. Чунин тадбирҳои беҳдоштӣ бо мақсади пешгирӣ ва паҳншавии бемории коронавирус дар назди бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳия низ роҳандозӣ гаштааст. Тибқи иттилои масъулин, борҳо ҳудуди ин даромадгоҳ бо маҳлулҳои зиддувирусӣ безарар гардонида шуда, риояи қоидаҳои беҳдоштӣ дар мадди назари масъулон қарор дорад. Маъруфи Назрӣ, Искандари Давлат, ахбор аз ноҳияи Вахш.